Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Далер Официал. Дӯстони азиз, боз дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳои нав қабул кардем, ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, компания, умуман чизе барои фурӯшанакунон дошта бошед, марҳамат сурат маълумоташро дар ватсап мо равона намоед. Мо дар видеои баъдӣ дар канал мегузорем. Аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видеонавор лайк гузоред, ба канал подписаться кунед, дастгирӣ кунед. Мо барои шумо мошинҳои беҳтарин, видеонаворҳои ҷолиб ҷолиб пешниҳод мекунем. Фикру ақидаи худро дар комментария нависед, дӯстони азиз. Ба шумо кадом ном мошин лозим аст, мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем. Ба ҳамаи шумо дӯстони азиз тамошо хоҳад. Дӯстони азиз, мотоциклҳои нав нав қабул кардем барои шумо. Бародарое ки дар комментария хоҳиш карданд ки мотоцикл ба навор гирем, марҳамат дӯстони азиз, бо се намуд нарх, се намуди мотоцикл қабул кардем. 7400 сомона, 8000 сомона, 11500 сомона, ки дутаи инҳо моторашон 110-анд, яктоигаш мотораш 200 куба, дӯстони азиз. Марҳамат бародаре ки хоҳиш кардем, дар ҳамин рақамҳои 935 03 79 70 муроҷиат кунед. Дар ҳамин WhatsApp ҳам дорад, дар ноҳияи Панҷа, дӯстони азиз. Солашон 2003 сола. Агар шумо хоҳем боз заказ кунед, шумо иншоаллоҳ ки тибқи закази шумо пешниҳод мекунам, мерем мотоциклҳои худтона рафта мегирем. Дар солҳои 2023 ман. Сӯзишворишон танҳо бензини холӣ, кам расходам, дӯстони азиз. Марҳамат барои шумо мотоциклҳои хостаи шумо. Аз номи сомонаи мо гап занед, шумо арзон. Салому алайкум ако. Ина мотоциклҳои зарядаки, бензинаки, моторол ҳамаш омадагия. Ина ин намудуш омадагия 6,5 ҳазор, ина ин намудуш утка мегам пачка 7,5 ҳазор. Ина скутерҳои зарядаки ҳам дорем ки ба як зарядаш 80 то 100 километра мегардад. Ина мотороло ҳам аст, моторолои зарядаки ҳамаш запаска баллон катиян, ҳамашон пачкай. Мотороло оптоишон 13,5 ҳазорай, 14 000 сомон доставкаш кати то даҳни дари хона. Иниш 8 ҳазорай, ҳамаш бо иншоалло бо савдо мешава, арзонтарак мешава. Ҳамаш пачкай, нол пробег кати, ягон таш гаштагӣ несте. Мотороло запаска баллон доран, аккумуляторҳои калони калон задагиай. Volkswagen Passat мо дар равон кардан, бародар бисёр хоҳиш карданд ки срочно мошина бояд фурӯшем. Бо нархи 30 000 сомонӣ боз муомила ҳам дорад. Мошин айни ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. Сӯзишвориаш бензин газ аст. Солаш 98 сол, мотораш 1,6 литр аст. Камрасходи хушрӯи фасони ҳама тарафа кардага. Коробкаш механика. Рақамҳои соҳиби мошин барои муроҷиат кардан 905 66 61 51 занг занед. Аз номи сомонаи Далер Официал гап занед, шумо иншоаллоҳ ки ягон сумша арзон мекунад. Бо арзон ҳам мешавад. Чорта баллони 70-80 фоиза. Соҳиби мошин қайд кардагиа ки касоне ки харидори аниқ нестен, хоҳиш мекунем нороҳат накунем. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дорои яксола ҳуҷҷат, ҳама тарафа беҳтарин, фасони хушрӯй. Як лабовои қафоша иваз кардан лозим шудагӣ мегӯяд. Хулоса ки лабовои қафош ҳамун шишаш камтарак маззаш неста. Маълумоти бештар мега тавассути телефона. Аз ҳамаи шумо хоҳиш, бародарои азиз, касоне ки моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен, раҳмат ба ҳамаи шумо. Ҳамун лайкҳоро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Бародаро, бисёртон дархост кардем ягон Некси арзонак ба навор буги. Бародарҷон, ина барои шумо ёфтем. Солаш 1994, Южный Корея, Южный Корея, сол, моторш 1,6 инжектор трамбиёр, сӯзишворӣ бензин газ, то моҳи декабра ҳуҷҷат, диско простой, резинош кӯҳнай. Бародаро, фаромӯш накунед, нарушной берна дора. Бародаро, ҳамин чиза фаромӯш накунед, чизе ки гуфтесем, бинед, бинед, нарушной дора. Боз такрорам мекунам, бинед, бародаро, то моҳи декабра ҳуҷҷат, 10 литра 100 километр қайкеса. Хай, хитон бинен, ҳами гирда ванаи мошина хитон тамошо кунед дар ҳамин наво. Бародаро, чӣ проблемо як соҳибаш гуфтеса, ҳама дардоша бугӯ. Ин обшивкаҳои салони ақиби мошин ки бия бо новид накунад. Ин иҷаи дар шудагия. Кадомед ки мошин харид, пешакӣ мегум, бародар. Электропакетош кор мекунад? Да чӣ кор мекунага, да чӣ не, соҳиб мошин гуфтеса, коробкаш механика. Пробегаш 394 ҳазор пробега. Некси харо барои шумо ҳаста, каломед ки ина потолокш. Суми чанд сом шид баъд? 9000 сомон мега. Айнуми канали мо занг мезанед, миен, мебиненеш, бо арзон мекуна. Ҳами соҳиб мошин гуфтеса. Номро телефон та як бор бигӯ. 989 07 09 42. Номроша дар рӯи экрани мо шумо ҳастед, занг бизанед, хитон қатъияка савдо кунед, боз арзонам мешавед. Бародаро, бисёртон гуфта буден ҳамун BMW-ра як борга навор ки дарун берун хушрӯ навор ки бифаҳмон. Ина барои шумо навор кардесемеш, солиш 98, моторш объём 1.8 ё 2. 2 ай бародаро, фаромӯш накунед, BMW тройкой цветой металлик. Дискои 16 но и дискаш запаска задага ва қибгиш ҳаста хона да мега, резинош зимний нав, цветой металлик. Ҳуҷҷатҳо чанд қабат? То моҳи сентябра ҳуҷҷат. Тройка айкино барои бисёртон наисоне, барои шумо ина бародаро фаромӯш накунед. Ҳамун лайка бизак, шери нард, гӯш ки бо диққат. Ина дискора бинен, як ҳодиса. Ин обшивкош кожни, чехолои кожни задагиай, сидельниёш чи ай латагия бародаро фаромӯш накунед, чехолош кожни. Да дари пеш электропакет ай, да таъқиб рӯшноя. Эълони навбатӣ дӯстони азиз, Opel Astra F ки дар комментария якчанд бародар мода муроҷиат карданд. Ина барои шумо дӯстони азиз Opel Astra F ки айни ҳол дар Ҳисор қарор дорад мошинча бо нархи 30 000 сомонӣ. Сисурияш бензин газ аст. Солаш 97 сол, мотораш 1.6 литр, камрасход аст. Бениҳоят мошина таъриф кардан фасони хушрӯй. Мотораш нав, аккумулятор нав, 4 баллони 100%. Хоб, мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Срочно бояд фурӯхтан лозим аст. Маълумот касоне ки харидори аниқ ҳастед, дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда 882 22 19 00 муроҷиат кунед аз номи канали мо ва иншоалло ягон сумша арзон мекунем. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш, ҳамон лайкҳои қиматбаҳоро монед, видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки то охир тамошо мекунед, ба пеш нависед, мо аз шумо иншоалло ки розием. Бошед азиз, мо барои шумо фақат мошинои арзон ҳаракат мекунем, монем дӯстони азиз. Шумо фақат дастгирӣ кунед, аз шумо дастгирии мошинҳои арзон аз мо. Мошин навбатӣ ВАЗ Нива дӯстони азиз, айни ҳол дар Муминобод аст мошин бо нархи 25 000 сомонӣ. Ака як Нива арзонтар монад илтимос. Ина ҷураҷон барои ту Нива бо нархи 25 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини холӣ. Нивара то ҷое ки ман медонам дар ҳаму деҳо бисёр истифода мебаранд. Бениҳоят мошинча фасони хушрӯй, сӯзишвориш бензини холӣ, солаш 1997 сол, коробкаш механика, мотораш 1.7 литра. Харидорони конкретни метавонед дар ҳамин рақамҳои 988 01 02 66 муроҷиат кунед. Мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хулоса мошина бояд срочно фурӯхтан накунад. Касоне ки харидори конкретни ҳастед, занг занед, боз муомила мекунем гуфтага. Ҳама тарафа мошин нахаду, короче. 4 баллони 80-90 фоиза ҳама тарафа кардагиай. Харидорои конкретни муроҷиат кунед, боз арзон ҳам мешавад. ВАЗ Приора дӯстони азиз бо нархи 40 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини холӣ, газ айдагӣ нестай. Дагае ки срочно сум дар кора, мошина бояд бифурӯшем. Як дард дора, кондитсионерашам нишон додам дар кор мега. Ҳамин қадар дора, тамом. А камера нагуфтам вайронай, мисол сӯхтагиай, амиқа ки бояд нишон додан лозим шудагиай. Сӯзишвориш бензини холӣ, солаш 2013 сола, мошинча о қадар кӯҳна ҳам нест бародаро гиромӣ. Мотораш 1.7 литрай, мо дар қайд кардан ки камрасходай. Коробкаш механика, рақамҳои соҳиби мошин барои муроҷиат кардан 933 21 33 21 марамат муроҷиат кунед. Мошинчаро иншоалло ки ягон сум арзон мекунад барои шумо. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Соли 2013 сол, коробкаш механика. Яки бародаре ки Приорахар ҳастем, марамат ВАЗ Приора барои шумо. Даи боласети дӯстони азиз, айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. Нархаш 40 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нест. Солаш 2007 сол, мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Дӯстони азиз, ина барои шумо мошинчаи фасони хушрӯ, ҳама тарафа қонуну қоидааш қатъия. Дӯстони азиз, солаш 2007 сола, мошини кӯҳна ҳам нест, краскаш не, фасони хушрӯ, дарон берун ҳама тарафа тоза. Мошин як даст гаштагӣ, ҳамагӣ ба бензин, газ задагӣ нест. Қариб ҳама ҷош мегӯяд заводской, такси задагӣ нестай. Хулоса ки мошина бисёр таъриф кардан, ҳама тарафа задагӣ, пусидагӣ, ягон ҷош варид парид надорад. Хулоса, мошин тоза ҳакай. Хулоса, мошинча о қадар гаштагӣ набудай, дар таги навес хоб мегӯяд. Худаш соҳиби мошин дар Москва бистай. Харидорои конкретный марамат 915 64 23 64 муроҷиат кунед. Боқӣ дар амони Худо. Худованд ҳаматон нигаҳбонаш кунад. То видеоҳои баъдина.